назар шумо ба ҳаҷму ба кӯшишҳои Аловдин Абдуллоев чӣ назар доред? Аловдин механи санъаткор чунки чӣ қадар бисёр мехоҳад. Ранги Аловдин бо дӯст доштан дар бора. Фаҳмиштади? Адин ҷонкания одӣ карда. Бебинед чӣ қадар дастхон дидем барои ина бисёр ки мана хидмат шудан, бояд зараки қавташ, бояд қавта, инаш ҷанг бо штома, бояд кусу, қариб 4-5 газ боз мебинед. И медонед чӣ қадар қисм аст. Ҳамин образ офаридану, либос пӯшондану, бо чиза барои хотя бы образу бо гап зада, ин агар фақат ҳараката бошад, ҳама дуруст. Ана бин камбуди Аловдин. Бинед чӣ қадар бузург гуфтем. Ана ҳамин санъат ранги косаи обайку ҳамин бояд пур бошад ки агар як чакра резе, агар як чакра резе, алака мерезад. Агар як чакра нерезе, ҳам як чакра ҳамҷа холӣ мемонад. Ана бояд шумо байни ҳамин аёвед, ана вақт мешавад войдод. Ҳатта бачаи бисёр ба ҳунар шогирдеша мода доду дагир мода доя гирифта дар рафтагӣ дигар на як дигар намодаги на як галстук. хуб ҳастак латифаи навакай хуб буд.